дар давоми 2 моҳ зиёда аз 90 нафар муҳоҷирони тоҷик аз кори сиёҳ ба бизнес гузаштанд. Медонам ки ҷавоби ин савол, яъне ки чӣ гуна ин кор шуд, барои ҳар яке шумо муҳим аст ва ҳамин наводе ки ҳоло мо тамошо мекунем, худо хоҳад дар давоми ин ман ба шумо мефаҳмонам, нишон медиҳам ки чӣ кор карданд онҳо ки дар давоми 2 моҳ аз кори сиёҳ ба тиҷорат гузаштанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансеҳат ҳастед. Чхеле ки бисёриҳо огаҳ ҳастанд, мо 1-2 моҳ пеш дар Москав вохӯрии миёни тоҷикон ташкил кардем ки зиёда аз 100 нафар дар он ҷо иштирок карданд. Вақте ки ба он ҷо ман рафтам, пеш аз саршавии амон вохӯрӣ баъзеҳо 1 соат пеш омадагӣ буданд. Рости гап, ба онҳо вақте салом мекардам, бисёриҳоро аз чашмҳояшон маълум буд ки бачаҳои ёш омадагӣ буданд, мехостанд ки соҳибкор шаванд. Аз чашми онҳо маълум буд ки бисёр як завқ доштанд. Бо завқ 1 соат пеш омадагӣ дар он берун мунтазир шуда истодагӣ буданд. дуо мекардам ки худоё ин нафарҳоро ба орзуҳояшон бирасон. Ва соати лозимӣ ҳам омада расид, бачаҳо даромаданд, як ҳамаашон ҷойҳои худро гирифтанд, нишастем, суҳбатҳо сар шуданд ва мисли вохӯриҳои пештараамон формати вохӯриҳои мо мисли тренингҳое ки дар Москав мегузарад чунин нест. вохӯриҳои мо фарқ мекунад, куллан фарқ мекунад. Яъне ки он ҷо на танҳо мо гап мезанем, балки ҳар як нафаре ки дар он ҷо омадагӣ ҳаст метавонад микрофонро бигирад, ӯ кӣ ҳаст, чӣ корҳоро мекунад, ба кадом бизнесҳо машғул аст, худро муаррифӣ мекунад ё ин ки партнёри худро он ҷо меёбад. ҳар чизе ки мехоҳад дилаш дар он ҷо мегӯяд. Мо барои омадагии бачаҳо чунин шароитҳо муҳайё кардагӣ ҳастем. امیدوارم که همه خوب هستین، همه نازین، الله همتون نگهبان باشه. بهترین کاری که اومدین. دوستان گرامی، السلام علیکم. من میرزا جورودک، خیلی که بسیار شما میدونید، من واسطانم درس خوبی وقت برس بچه‌ها درس میدم. الحمدلله تا همین روزه 100 تا شاگرد از 0 تا پروداژه تا رزولتات برآورده هستیم. بعضیشون بسیار کار کردن، بعضیشون کم کار کردن. целом бачаҳо кор карданд. Таким вохӯре ки мо кардем дар Москва 25 та одам буд. Дуюм вохӯре кардем 50 та одам шуд. Сеюмаш алҳамдулиллоҳ 100 та одам шуд. Даже охирон вақт ҳамхи моментҳо шуд, бачаҳо рост истода вохӯрӣ монда уже иштирок мекарданд, асаби ки одам бисёр буд. Мақсад аз ин вохӯрӣ гузарондани мо то што именно мардуми тоҷик именно ҳаёташа в целом дига кунад. То што ҳозир корҳои сиёба ҳаст, як рӯза 12, 14, 16 соат баъзе бачаҳо дар ман инстаграм менависанд, шумо представляете, дар як сутка зиёда аз 500 сообщения ман лично худам барои бачаҳо ҷавоб медиҳам. Ман медонам ки мардум чӣ мегӯяд, ман медонам ки дарди мардум чист. Именно аз ҳамин сабаб мо ҳамхи вохӯре ташкил кардем ки што мардум биён окружение гирду атроф бачаҳо ки вохӯранд, тарзи гапзанӣ, тарзи гуфтору кирдор, рафтори мардум целом минат шавад. Вақте ки мардум кам уже минат мешавад, уже общество и гирду атроф мардум тоҷик уже дигар шудан мегирад. Ман Мирзои Ризоев, ман лични водители аз 3 сола мешавам. Ман мехостум ягон бизнес шудандам. Новый сафар, специально шариатом нас никогда 3 сола хел, алхамдулилlah, калом шофвай бо хушен дарин направление кокни. Assalomu alaykum muallim, men Maryam. Дар ҳузури Салаи Қасқабши кор мекунам дар сихрат. Нiyat кардам ки бораи хидмат аввал рез ба савдо бурудем. Бачаҳое ҳастам ки аймо ҳарз меам под мебарам. Нiyat кардам ки марам ҳои ки ман бораи хидмат дар ҳамин валбрис савдо кунем. ва дуюм чизе ки мо дар он ҷо мекунем, мо ҳамеша ҷойҳои барҳаворо интихоб мекунем ки бисёр зебо аст, нишастанӣ ҳаст. Барои чӣ мо мехоҳем ки ҳар нафар хиста худро шинос кунад? Чунки вохӯриҳои мо 5 соат, 6 соат давом мекунад. Дар ин миён мо 2-3 маротиба перерив мегирем, яъне кофи брейк. дар он ҷо баъзе шириниҳо аст, чою, кофе, дигар чизҳо аст ки бачаҳо менӯшанд, ба якдигар суҳбат мекунанд. Вақте ки дар кофе брейк ту мехоҳӣ ба ягон нафар суҳбат кунӣ, агар ҳамон моментҳо набошад ки мо ба ҳар як нафар шанс надиҳем ки ба микрофон худро шинос накунад, шумо бо кӣ суҳбат мекунед? Намедонед ки дар барат кӣ нишастагӣ аст.
аз пеш ки нишастагӣ аст, аз қафо ки нишастагӣ аст. вақте бачаҳо худро шинос мекунанд, дигар нишастагиҳо онҳоро мебинанд, ҳа фермер будааст, ҳа бизнесмен, аз Хитой бор меовардааст, он ки дар садовод савдо мекардааст, ҳа доктор будааст. бунён якдигариҳоро мешиносанд. шаҳри Русия корбар фаъолият кунанд дар бизнес. По барномасоз ва маъмули система. Alhamdulillah. Фермаи фаъол фандору на кафе ядон бошед, кафе бухарӣ. Мехоҳам ягон навқавлини предприниматель. Салом алейкум, амин. Мамакалабдо. Ман соли 2017 дар Россия кор фаъолият кардам. Росия последний як соли охир мешавад ки кори сиё дар ҷои ма зандагӣ кардам. با خودی گذشته تا حاضر من دیرم هجامه ما بکردم و حمله پازی دوای بسام اندازی میکردیم. Салом алейкум бародарон. Номи ман Фазлиддин. Ман аз Навиҳаи Ҷалолиддини Балхӣ. Айни ҳол ягон бизнес надорам. Аз соли 2007 дар Россия омада рафтаистам. ҳозир ҳастанд бачаҳое ки 200 300 то 1 миллион 1,5 миллион даже оборот баромадагӣ ҳастанд дар Валберес. Соответственно дуруни инҳо бачаҳо ҳаст бо дигар бачаҳое ки дигар кор намекунанд. Но мақсади из гуфтани ман чист? мо илма барои бачаҳо як хел метем. Но ки ҳамин илма чӣ хел мегирад истифода мебарад, ин зависит аз худи инсон, зависит аз подходи вай, зависит аз желани вай. Аз ҳамин сабаб ман хеле хушҳол ҳастам ки именно хотя бы ҳамин одаме ки пеш мо омад, чанд қайби одаме ки мо дида истодааст, ҳаёти инҳо мо какой-то степени мо ва командаи мо уже сабаб шуд ки ҳаёти ҳамин бачаҳо камтар дигар шавад. шумо представьте, хотя бы пример мебарам, обычный инстаграмам. Вақте ки ман 2 моҳ пеш инстаграма кушодам, где-то 600 700 максимум подписчик буд. Мы просто информацию даем мардуму полезный, просто информация даем, гиф участвовать накрегим, конкурс участвовать накрегим, ягон чиз участвовать накрегим, чисто фақат видео полезный меондем, бачаҳо дидан маъқул шуд, рекомендация додан, бачаҳошон уже ҳама видеоимон ҳама тарафа уже паҳн кардан, аз ҳамин сабаб то ҳамин рӯза 11000 подписчик уже ҷамъ шудагӣ. Ях кардем соат як чил таксида тавистем дар пеши метро домаде даваем бо як тарафои метро Шолтовский буравем, метро Бабушкинская, метро Владыкино. Вот так. Ждать кардесем. Легкий путь не приведет к большому успеху. Барои саршавист обязательно кори машаққат бошад выбор кунад, зато результати хуб мешавад. Бале. Дӯстон азиз, ассалому алайкум. Аввалан ҳамду сано мегӯем барои Парвардигор барои вазможност дод моро пеш мо виступат кардам. Ва баъдан одамое ки бародароне ки барои мо дар корҳои организатсионӣ кӯмак расодан, ташаккури худро барои онҳо баён мекунем. Ва баъдан меҳмони асосӣ ки шумо ҳастед, ба ҳар яки шумо ташаккур мегӯем ки ҳурмат карда вақт ёфта омадем. Як кафкоби барои худатон. Хай, хеле ташаккур гӯш кардем. Касе шармкунагар умедворам ки дар дақиқаҳои оянда камтар кушода мешаванд, бо гапошон гап мезананд. Дар инҷа муборизҷон ҳастанд, бародари мо дар бисёр проектҳои мо қатъимон ҳастанд. Муборизҷона микрофона метавонем ки нақшааш шинос кунанд, баъд давом метиҳем. Баъд кори асосимон сар мешавад. Ташаккур. Ассалому алайкум. Ман Мубориз Аҳадов ҳастам. Бизнесмен, техноблогер ва основатель курс роҳнамо. Айни ҳол соҳиби 2 компания. Обороти монаш тақрибан 3 миллион. Тариқи интернет метавонам дар 3 моҳ омӯзонам ки чӣ хел 10,000 подписчики аввалини худро ҷамъ кунед, чӣ хел тариқи интернет бизнес кунед, чӣ хел бизнесҳои худро онлайн пеш баред ва аз ҳама муҳимаш чӣ хел бо интернет маблағи хуб кор кунед. вақте дар он ҷо ба бачаҳо нигоҳ мекардам, спикерҳо гап мезиданд, бачаҳо ҳар як калимаи онҳоро дар дафтарчаашон баъзишон менависанд ва нигоҳ мекардӣ гӯё ки ин чизҳо барои онҳо як озии дурудароз бошад. Лекин чеҳраи онҳоро имрӯз нигоҳ мекунӣ, аз ҳамонрӯза дида ба куллӣ фарқ мекунад. аз ин албатта хеле мо хурсандем, чунки онҳо пас аз 2 моҳ тавонистанд ки зиндагии худро тағйир диҳанд, аллакай бизнесҳои худро пеш бурда истоданд. оянда мехоҳам ки ҳазор тоҷикон ҳамин тавр сарҷамъ шаванд ва тавонанд ки пас аз 2 моҳ зиндагии худро тағйир диҳанд. иншоаллоҳ ки ҳамаш мешавад. оянда нақшаҳои зиёд дорем.
ва вақте ки мо кофе брейк эълон мекунем, онҳо хеста ҳар ҷо 5 касу 4 касу 3 касу 7 кас ҷамъ шуда ягон мавзӯъҳои худро обсуждение мекунанд ки аз диданаш роҳат мекунем. ман фикр мекардам ки наход ки фақат дигар миллатҳо сазовори чунин як вохӯиҳои зебо, кофе брейк, кофе нӯшида, печени хӯрда, суҳбат карда, мавзӯъҳои бизнес, мавзӯъҳои пешравӣ, наход ин кор фақат насиби дигарҳо бошад. Мо тоҷикон аз ин чиз бенасиб, фақат телу, лапоткаю, кору, стройкаю, таксию, кори вазнин. Ман корҳои шуморо сиёҳ наметунам, бале мақсадам ки фақат азоб. Шумо ҳам бояд омада дар як ҷо нишаста бохӯрӣ карда миёни ин қадар муҳоҷире ки дар Москав ҳаст, аз ин миқдору 100 нафар, 500 ё 1000 нафар ки дар ин вохӯриҳои мо меоянд, мақсади ман ин аст ки он ҷо фақат нафарҳое меоянд ки фикри ояндаи худро мекунанд. онҳое меоянд ки мехоҳанд бовар доранд ба бизнесмен шудан. вақте ки шумо бо онҳо шинос мешавед, менишинед, ҳамсӯҳбат мешавед, ин ёфтани ҳамфикри худ дар як шаҳри калон, ин барои шумо як падарка аст, як тӯҳфаи калон аст. дар он ҷо командаи мо вохӯриро бо як сатҳи баланди беҳтарин гузаронидан. акаи ҷурабек, акаи Муборис Аҳадов, дигар меҳмонҳо аз қабили Абдуғаффор буданду баъд дигар бачаҳои мо ки бисёр кӯмак мекунанд дар як сатҳи баланд мегузаронем бо ягон гапҳои зиёдӣ. ҳатто ҳамон соҳибои он помешиниҳо ки ба мо аренда метиҳанд, ба як қарз метиҳанд ва вақте ки мо мегузаронем омада бо як ҳаяҷон мегӯям ба шумо ташаккури зиёд. мо бовар надоштем ин қадар халқи ором шумо суҳбат кард, ягон хел мусиқии баланд не, ягон нӯшокиҳои спиртӣ не, рақсу бозию девонагарӣ не. тоҷикро дигар хел мешиносанд. ман ҳам мехоҳам ки силуэти тоҷик дар подсознанияи рӯзҳо дигар шавад. Не ин ки вақте тоҷик мегӯянд як каска дар сараш, жилети зард пӯшидагӣ ё ин ки як ҷӯҳрук дар дасташ пайдо шавад. вақте тоҷик мегӯянд бояд як бизнесмен, мошинҳои баланд, соҳибҳои марказҳои калон, подсознания онҳо представ кунанд ҳамин тоҷикро. бисёр ин орзуи ман аст. дӯстони азиз, ҳамин гуна вохӯрӣ рӯзи якшанбеи оянда, рӯзи 4 декабр дар Москав ташкил кардем бо хоҳиши зиёди бачаҳо ва ҳамчунин нақшаи худамон ҳам буд. марҳамат биёед, ҳамин силкае ки мебинед номаш нависагӣ дар описанияи видео ҳам ҳаст. марҳамат омода иштирок кунед дар он ҷо. ҳамин нафарҳое ки омода иштирок кардагӣ буданд, зиёда аз 100 нафар, ҳамино ба курси Wildberries мо даромада, курсро гирифта, омӯзишро гузашта, имрӯз ҳамаи онҳо дар Wildberries аллакай ҳамчун як бизнесмен кори худро пеш бурда истодаанд. хурсандӣ карда падажаҳояшонро скриншот карда мо мепартоянд, ташаккурҳои зиёд мегӯянд, видео отзив карда мондагиам олдаҷа мемонам, як тавашо мемонам шумо бубинед. хулосаи гап дӯстони азиз, хело хурсандам аз он корҳое ки пеш гирифтаем. пешравии бачаҳоро дида боз ҳам зиёдтар хурсанд мешавем. рӯзи 4 декабр мо шуморо интизор ҳастем. зали калонтар гирифтагӣ ҳастем ки 300-400 нафар озод омода иштирок кунад аз ҳамаи гӯшаю канори Русия. чипта харидорӣ намуда омада рӯзи якшанбе иштирок кунед. рӯзи якшанбе соати 11 худо хоҳад баргузор мекунем. биёед бо якдигарҳо шинос шавед, ҳамфикрҳои худро биёбед ва мо ин гуна вохӯриҳоро шумораашро зиёд кардан мегирем, яъне ки бо шумори 1000 нафар зиёдтар аз ин ва дигар мавзӯъҳо таварка из Китай, яъне аз Хитой чӣ хел бор заказ кардан, чӣ хел борро аз Хитой оварда дар Россия фурӯхтан ва дигар мавзӯъҳое ки барои пешравии шумо аст. мо фақат бо забон гап намезанем, ба шумо мо дар ҳақиқат нишон медиҳем, дасти шуморо гирифта корро нишон медиҳем. худо хоҳад ва ҳар нафаре ки он ҷо меомад миннатдор аст, хурсанд аст, ки мегӯяд ман ҳамонҳое ки меомаданд чеҳраи онҳоро нигоҳ мекунам ва имрӯз нигоҳ мекунам, ин ду нафар дигаргуна ҳастанд. он нафар дигар кас буд, кори сиёҳ мекард ва имрӯз бизнесмен аст, чеҳрааш дигар аст, кору фикронияш дигар аст. интернет чист, бор дар интернет чист, Wildberries чист. бисёр ибораҳои қин душворе ки дар бизнес ҳастан намефаҳмиданд, аллакай мефаҳманд. бовар кун хело хурсанд карданӣ аст ин чизҳо. шумо даъват мекунам рӯзи 4 декабр дар Москав дар ин телеграм дароед, бо маълумоти пурратар он ҷо мемонам, ҳатман бубинед. умедвор ҳастам ки вақти зиёди шуморо нагирифтам. ба ҳамаи шумо пешравӣ мехоҳам дар корҳоятон, албатта корҳои некатон. худованд нигаҳбони ҳамаи бародарони мо бошад ва ҳамчунин хоҳарони мо.
боз як бор я таъкид накардам, таъкид мекунам ки дар вохӯрӣ танҳо мардҳо метавонанд иштирок кунанд, занҳо иҷозат нест мутаассифона. вохӯрии сарбаланду хонаобод бошед. ҳамаи шуморо дар силкае ки дар телеграм ҳаст мунтазир мешавам. вохӯрии асосиямон, мавзӯи асосиямон мавзӯи Wildberries аст. гуфта намонам, марҳамат иштирок кунед, якдигарҳоро шиносед, круги худро калон кунед ва моментҳои кофе брейк мешавад, бо якдигар шинос шуда суҳбат карда як ҳолате аст ки тоҷикҳоро мебинӣ, кайф мекунӣ. мехоҳам ҳамаро ҳамонҷо бубинам. марҳамат бе дӯстони азиз. дар ҳаёт як чизро фаҳмидам ки дар зиндагии ҳар як шахс зависим окружающих. окружающий чӣ хеле бошад, ҳама хел одам мешавад. замоне дар завод кор мекардам, 80 000 белик мегирифтам, то таи 100 000 буд. ман субҳе хестам, ба худ решение бировардам ки то кай ман ҳамин 80 000 дар кор кунам, то кай 90 000 дар кор кунам. решение бировардам ки ҳаёти худро тағйир медам. омадам ба ин команда дохил шудам. алҳамдулиллоҳ шабу рӯз 160 градус, 260 градус ҳаёт тағйир ёфтагӣ аст. ҳар вохӯре ки мо мегузаронем, чеҳраи бародароро мебинам, аз чеҳраи ҳар як ҳамон бародар ман худамро мебинам. барои ин ки замоне буд ки ман ба монанди ҳамоно будам, мешуштам ҳамин хел бохирода, менависам ки як чизе буд ки дур буд, як чизи дур медидам. яке замоне ки қарор буровардам, гуфтам ман бояд дигар кунам ҳамин чиза. алҳамдулиллоҳ ки сабаб окружаи шуд, ҳамин команде ки шуд ки ҳаёти ман вообще тағйир ёфт. Ценообразование мен чиз кор мекунам. Всего лишь сет ҳамин чиз, чиқад правильно ценообразование кардам кӯмак мекунам. Так 350. Да. Нархи закуп себестоимост, просто закупочная фусфильмен садробол, комиссия 12% и категория 12%, да? 12% на сами сумму. Tamam, отлично. Логистика. In логистика, сложно, что логистика шампунь? Не. 88 рубль. Логистика что? 88 рубль логистика. 88 рубль логистика. Понятно, что мы проверка королем к ним боргой брак не мешает. Вот чистый прибыль аз як дома двор. И хами что перегиб. Налог хами уже автоматизированный сток перегиб. На чистый прибыль. Не рентабельность, процент отношений ба. А за меня чем процент чистый прибыль. Вот вам вот реальный пример. Я просто як камер форму шушад. 413 рубль 75 копеек. Сурат гиртон даже в этом ходом с скринпрей собственно заново. Продолжим. Представьте, я разобрал 7 фруктов, 470 умножим на 470, я разобрал 7 фруктов. 1000 душа, 7 возрожденных. Як бомба. Сия фазор 170 рубль чистый прибыль аз як намуди бор. мо хостем як курс ташкил кунем. ма як сола яъне давом дестам. бачаҳое ки дар телеграм группаи Wildberries ҳастен, ҳама менонена. як сола дар ҳам группа бусавар кардесем. ман ягон одами профессионал наёфтам. ман қариб 10 кас қатишиштам хестам. намешава анализ мекунем, ҷавоб, анализ, ҷавоб. акай ҷура бегам, ман 2017 мешиносам. лекин дигар корокати бу чихар ки хизу гап зад дар бораи худаш. ин на як ҷойга начальник производствении отдел буд анчали коро. баъд маслиҳат кардем ки ай решаи кор омӯхта як сол ҷудатш кардем. До этого отлично Вайда сказали футбольный корбен как фаричан на фарда начальник по производству. В общем, и одам корай друмедона, а одам хали бисёр шака он муфтем пашон гавзаден, ма хостим тестар амин мартма ёд будем амираки наши фатер маспал. Охир ба мода кай ҷурабекара качма сяд кардем, ма ждаш кардем, пол мисак поиск кара тайёр шуда. Ина имрӯз пешниҳоди шумо гардестем. История азиз метавонем ки бигирем истифода барем, иншаллоҳ ки ҳаматон вай мешавад. Фоидаша мегирем. Масалан, ман магазине ки аз мобайлаш дар омадам, оборотш тақрибан 50 миллион. Масалан, ман мобайли кор дар омадам, барои одамони профессионал гирифтан ҳамон кора кардам. Масалан, Wildberries кардам, ман як одами намефаҳмидагӣ, бо кӯмаки акай Ҳабибулло, бо кӯмаки акай Ҷурабек,
масад якҷо шидем, яъне ҳами магазина агар имконият боша масад ба компютер метавонем даромада бинем. дар ҷабт ки боро ҳама нафъ аралашгирдо партофтаги ҳеҷ кайча сарфарона мерафт, яъне чӣ бигум ки ҳами фақат минус мерафтам. ана айни ҳол акай ҷурабех чун барномагӣ баҳо додам, хеле ҳам магазин барои ман намефаҳмидам, наметонистам ин чие чӣ нестам. ман ҳамагӣ як боро мисол омада бо акай ҷурабек ҳамсуҳбат шудем, аями яъне аями чиз бахабар шудем, яъне ҳам чиз уже мо дар наздика ҳама имсал мекунем. яъне шумо дар як қими нест через ҳамон пастӣ баландӣ масад ин бародаро гузаштем, мо гузаштем яъне барои дастгирӣ яъне худи тоҷико худи бародарое ки дар мулки мардуме ози чилакай ҳавило гуфтан айни ҳол як моменти ҳасти мавқеи хта дар ҳами ҷамъият дар ҳами ҷа ёфтан гуфтяко беҳад мегӯям вақти қулай аст, бале имконияти беҳад қулай аст. именно бачаҳое ки дар вохӯри мо иштирок кардем, пеш аз ин вохӯриҳо ман катошон ҳар рӯз пашти гап мезанам. зиёдтар аз 100 бачаҳоне ки именно курси моро гуштагӣ ваё уже як окружение хати онлайн бошонам, хати аз закрити группа чат бошонам, вайҳо бо ядгоршон гап мезанам, суҳбат мекунам, видеовизу мекунам. ман анакун дида истодам ки то што ваё вохӯри омада будам, тарзи гуфтору кирдору рафтори бачаҳо дигар буд. ҳозир именно ваё вақте ки дар ман менависам, байни худ общение мекунам, ман ҳозир мебинам ки тарзи гуфтани гапзани бачаҳо чӣ хел. ҳозир просто гапҳои беҳуда барои ваё нест. просто як касе ғайбат кардам, ҳамсоя мақсад чӣ гуфтан, пешаки ҳамсоя мурд ё ҳамсоя зан гирифт шо гирифт, ихин гапҳо нест. ваё чиста ҳозир дани время фақат дар оянда гап мезанам. ҳозир ҳамин задача чӣ хел решат кунем ки ҳаёти моя уровни доходи моя бо як баландӣ, бо як қувва, бо баландӣ шавад. аз ин сабаб шумоям ба ҳар як шумо рекомендован мекунам ҳаракат кунем бисёрта амки общество, амки вохӯриҳо бисёрта иштирок кара ҳаёти худона, бале именно ҳаёти худона дигар кунем. мо фақат просто сабаб мешавем. мо аз тарафи мо бародар акай ҳабибулло ва дигар команде ки мо дорем, бачаҳо максиман аз тарафи худ мо ҳаракат мекунем, штоби сабаб шавем ки ҳаёти шумо дигар шавад. мо аз баҷои шумо кара наметонем. ин невозможно, барое ки ҳар як ҳаракати шумо, ҳар як действияи шумо, ҳар як результати шумо ин сабаб мешавад ки именно ҳаёти шумо дигар шавад. аз ин сабаб просто якум очрат барои худатон, барои ҳаёти худатон бетараф набуда ҳаракат кунед. ҳар рӯз минимум паитар на 1%, 2%, 3% миният кардан гиред. як бора полностью перевернут кара намешавад. кам паитарна. вақте ки шумо гирду атрофа уже дигар кардед, вақте ки шумо тарзи гуфтору рафтору кирдор шумо дигар шуд, вақте ки подходи шумо дигар шуд, ин соответственно дар охир доходи шумо дигар мешавад. бохи худованд нигоҳбони ҳар яки шумо.